айбдоркунандаи давлатӣ барои Абдулқосим Нурматов гумонбари аслӣ дар қатли нобулиға 17-солаи Шари Турсунзода 10 соли зиндонро талаб кардааст. Ҳамчунин барои шарики ӯ дар ин куштор Раҳимҷон Камолов айбдоркунанда 22 соли маҳбасро тақозо намудааст. Рӯзи 26 апрел дар додгоҳи олӣ айбдоркунанда гуфт Абдулқосим Нурматов ҳанӯз ноболиғ аст ва аз ин хотир барои ӯ муҳлати камтарро талаб кард. Аммо ҳамсинфаш Раҳимҷон Комилов 10 рӯзи пеш аз содир кардани ҷиноят ба балоғат расида буд. Абулқосим Нурматов ба ҳангоми ироаи сухани охирин пурра айбдор буданашро иқрор кард ва хост ки ноболиғ буданаш ба инобат гирифта шавад. Ҳамин гуна Раҳимҷон Камолов низ аз кардааш изҳори пушаймонӣ намуд. Дар ҳамин ҳол айбдоркунандаи давлатӣ барои Мирзомиддин Мирзораҳим, собиқ мудири шуъбаи ташхиси судии тиббии шаҳри Турсунзода, ки дар додани хулосаи бардурӯғ муттаҳам мешавад, аз додгоҳ 2 соли зиндон ва то 5 сол маҳрум кардан аз ҳаққи фаъолият дар вазифаи ташхисгари тиббиро дархост намуд. Қатли ваҳшиёнаи Нозима Исомиддиноваи 17 сола 2 феврал сурат гирифт. ҷасади ӯ рӯзи 4 феврали имсол дар яке аз майдонҳои киштии ноҳияи Турсунзода бо 15 захми курд ва нишонаҳои таҷовуз ошкор шуд. Хонаводааш мегӯянд, ки он бегоҳ духтар дар хонаи падарбузургаш буд ва 2 гумонбари қатл вайро бо ҳадафи гуфтугӯ ба берун бурданд. Ба қавли волидони ин духтари ноболиғ, дар аввал ташхиси тиббии ҷиноӣ иллати марги ӯро худкушӣ эълон кард, баъдан ба далели шубҳаи додситонӣ ба ташхиси ҷиноӣ ва шикояти хонавода парванда аз рӯи куштор боз шуд ва ҷасади духтарро барои ташхис аз хок берун оварданд. Дертар додситони шаҳри Турсунзода бо такя ба тафтиши пешакӣ гуфт, ки духтар қурбонии як моҷарои ошиқона шудааст. Ба гуфтаи муфаттишон, робитаи ошиқонаи Нозимаи 17 сола бо хонандаи синфи 11 мактаб баъдан ба ҷанҷол печид ва боис ба куштанаш шуд.